Ҳамада ассалому алайкум. Иншааллоҳ ки созен хубен ва мо имрӯз сар мекунем дарси шашумона дар Wildberries. Дарси шашум мо мешава сохтани склад дар раздели FBS. Чӣ хел мо склад добавить кунем барои модели FBS? Барои мо дохил мешавем ба личный кабинетмон дар Wildberries ва раздели поставки и закази. ва вақте ки ба поставки и закази омадем, маи склади и пропуска дар ҳамин ҷа дохил мешавем. Чӣ хеле ки мо медонем дар Wildberries ду модели самый популярнишае ки бисёрии айпродариҳо вақте ки дохил мешаванд, вақте ки регистратсия мекунанд дар Wildberries ва дохил мешаванд, бисёрии айҳо истифода мекунанд FBO-ра ва FBS-а. Ҳамин ду модел самый популярнишае ва бо дора дар раздели FBS чанд моделҳое ки дора, иншааллоҳ боша мефаҳмонтон. Ва дар дарсҳои пешина чӣ хеле ки медонед, мо барои поставка сохтан дар FBO видео кардагӣ мондагӣ метавонед ки даромада тамошо кунед иншааллоҳ ва маълумоти пурратара бигирем. Ва ҳозир мо барои дар модели FBS склад добавить кардана нишон медиҳем иншааллоҳ. Барои чӣ мо дар FBS поставка намесозем ва дар FBO поставка месозем? Барое ки дар FBO мо пешакӣ ҳамин товарҳои худмона поставка месозем ва ба склад равон мекунем, дар склад хранит карда мешавад ҳамаи товарҳои мо. А дар FBS товар дар дасти худмон нигаҳ дошта мешавад. Вақте ки заказ шид, баъд мо товарҳоро упаковка мекунем ва ба склад мебарем. А FBO-да пешакӣ ҳамаи корро пешакӣ мекунем. Упаковкаш ҳамаша мекунем ва бурда дар склад пешакӣ месупорем. Вақте ки заказ шид, аз склад автоматик ба клиента равон мекунад товари шумо. ва мо мерем чӣ хел склад добавить кунем дар раздели FBS. дохил мешавем ба маи склади пропуска ва создать склад мечиқем ва чӣ хеле ки мебинем дар инҷа мода 4 модели дига баровардак. Marketplace ихди ҳами FBS-ай, витрина DBS меган, Courier MVB. Витрина чия? Иншааллоҳ ки ма дар бораи ҳозираш дар дарси мо мешава Marketplace FBS ва дар бораи ё иншааллоҳ пирратар видео мекунем. Витрина просто так товари шуморо Wildberries нишон медиҳад дар мардум. Вақте ки заказ шид, шумо дастсафкаи товартонро хитон мекунед. Хитон самостоятельно упаковка мекунед ва товартонро мегиред, ба клиентам мебаред. Courier MVB вақте ки заказ шид, шумо упаковка мекунед, фарқ надора ба склада ё ки ба PVZ. Курьер меяд хонаи шумо мегирад товара ва бурда ба PVZ-да ё ки склада бурда месупора. Аз ҳама вайбаз вақте ки заказ мешава, вақте ки клиент заказ мекунад, шумо упаковка мекунед, товартонро мемонед ва клиент худаш омада аз хонаи шумо гирифта мебарад товари шуморо. ва ҳозира дарси мо добавить кардани склад дар модели FBS. дальше мечиқем ва чӣ хеле мебинед дар инҷа мода харитаро нишон дода. Дар харита чӣ хеле мебинед Москваро ба 3 зона тақсим кардагианд: зонаи фиолетови, сабз ва зонаи зард. ва ҳозир пурратар иншааллоҳ мефаҳмем. Дар инҷа мо складмонро вибр мекунем. Агар ки битонед айрӯи харита вибр мекунем, вақте харита хуб нафаҳмидед, метавонед ки дар ҳамин ҷа ҳамихе менависед, например склад калед ҳамихе менависед ва чӣ хеле мебинед мебурора ва мечиқем дар болои ҳамин худаш оварда пеш нишон медиҳад. ва вақте ки шумо складтонро вибр мекунед, вақте ки шумо складтонро вибр кардед, склади шумо чӣ хеле ки ҳозир дидед, мо каледино дар зонаи сабзай. вақте ки шумо заказ мешавад, шумо бо PVZ-тонро вибр мекунед. Барои бурдани вақте ки шумо например каледино дар ин лави ҳамин зонаи сабза дар ин лавшай ва шумо худтон дар инаи лави, например инаи Уваровкада қарор доред. вақте ки шумо заказ мешавад, шумо ин қадар раҳи дура намегиред, товартонро ба склади калединоро намеёред, шумо ҳаминҷа наздикиётонро мебинед. дар куҷое ки PVZ наздиктар ба шуморо боша, пункт выдачи, дар ҳамонҷа шумо упаковка мекунед ва товартонро бурда дар ҳамон PVZ месупоред, пункт выдачида. ва ай уҷа товари шуморо ба склада равон мекунад, баъд аз склад ба клиента равон мекунад. вақте ки шумо қарор доред дар зонаи фиолетови ё ки зонаи зарда, шумо наметавонед ки складтонро дар зонаи сабз вибр кунед, бурда ҳамон вақте ки заказ шид, товартонро бурда дар зонаи зард ё ки дар зонаи фиолетови бисупоред. ҳеҷ вақт дар PVZ фиолетови ё зонаи зарда намесупоред. ман ҳаракат кардам ки шумо соддатар карда бифаҳмонам, барои ҳамин якам тарак тинтарай. вақте ки
шуруъ гӯш карден иншааллоҳ ки мефаҳмед. Вақте ки нафаҳмиден дуюм бора сеюм бор тамошо кунед, иншааллоҳ ки хубтар мефаҳмед. нигоҳ кунед, шумо қарор доред хатон дар зонаи сабз. вақте шумо дар зонаи сабз қарор доред, шумо бояд скелаттонам вибр кунед дар зонаи сабз, барое ки вақте ки шумо дар заказ мешавад, шумо барои шумо қарибтар осонтар боша. дар ҳамин уваровкада шумо қарор доред, дар пвзаи ҳамин уваровка дар любой ҷои ҳамин наздиктон дар пвз да месупорен, ба каледи нора миёра. а шумо вақте ки дар например Шаховская дар иҷа қарор дорен, шумо наметавонед ки дар пвзаи иҷа бисупорен ба каледи нора биёра. барои ҳамо шумо вақте дар иҷа қарор дорен, складои ҳамин зонаи фиолетовиро вибр мекунед. дар зонаи сабз қарор дошта бошед, дар складои зонаи сабз вибр мекунед. аз зарда бошед, зарда вибр мекунед. барои ҳамин ира хушрӯ аҳамият додан дар кора, барое ки проблематон нашавад дар давоми кор иншааллоҳ. баъд дальше мерем мо вибрат мечиқем. вақте ки вибрат ҷиқидем, ва дар иҷа мо метавонем ки названди складмон намонем. чиқеле барои фаҳмидантон, барои перепутат накардантон бо ҳамин каледи нора, например ҳамиҷа копировать карда ва дар ҳамиҷа мемонем ва создать склад мекунем. вақте ки создать склад кардем, успешно сохранено. чиқеле ки мебинем, мега ки успешно шумо складтонро сохтем. ва ҳозир мо як обновид мекунем. ва аз ҳар нав дохили алверс мешем ва поставки закази мои склади дохил мешем. чиқеле ки мебинем, мода каледи нора баровард ва дар ҳамиҷа мора каледи нора складмона баровард. мо успешно ҳамин складмона создат кардем. ва ин ба дарси имрӯзаи мо дар бораи чӣ хел добавид кардани склад дар модели FBS. дарсҳоро хуб тамошо мекунем, иншааллоҳ хушрӯ аҳамият батен. ҳаракат кардагием, содда фаҳмондагием. иншааллоҳ ягон нофаҳмиёшро метавонед ки дар комментария бинависен ва ҳаракат карда ба ҳар саволои шумо, ба саволои ҳар якатон ҷавоб мегардонем иншааллоҳ. ҳамада ассалому алайкум. дастгирро фаромӯш намекунем дӯстон. иншааллоҳ ки дарсҳои нав айпешай.